ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзури шумо менамоем. дар студия Наргиз Шарифзода. ба хотири боз ҳам зебо гаридани пойтахти мамлакат ва баланд бардоштани ҳисси зебоипарастӣ имрӯзҳо дар шаҳри Душанбе корҳои ободониву сабзухӯрамгардонӣ бо маром идома дорад. дар ҳамин замина тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе озмуни шаҳри гулҳо сайри гули лола гузаронида мешавад. ҷиҳати дар сатҳи баланд ташкил ва гузарондани озмуни шаҳрии гулҳо таҳти унвони сайри гули лола дар пойтахти мамлакат аз ҷониби ниҳодҳои дахлдор тадбирҳои муҳим амалӣ карда шудааст. имрӯз дар боғҳои фарҳангию фароватӣ, гулгаштҳо ва кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе гулҳои лолаи гуногун шинонда шудааст, ки ин ба ҳусни пойтахт зебогиву ҷазобияти дигар зам кардааст. тибқи иттилоъ айни замон дар шаҳри Душанбе 17 боғи фарҳангии фароватӣ амал мекунад. дар ҳамаи боғҳои фарҳангии фароватии пойтахт барои сайру гашти сокинон гулҳои ҳаррангаи лола шинонда шудааст, ки имрӯз дили ҳазорон сайркунандагонро мафтун сохтааст. ما خیلی شاد از آن هستیم که در جمهوری تاجیکستان ما چنین باغ‌های زیبا هستند که ما میتوانیم در تمام وقت در تمام فصل‌های سال به اینجا آمده تماشا کنیم. زیرا در اینجا خیلی گل‌های زیبا، گل‌های لالای رنگارنگ، ارچه‌ها، درخت‌زارها هستند که این به همه ما یک تراوت خیلی خوب میبخشد. имрӯзҳо аз боғҳои фарҳангию фароватии шаҳри Душанбе тамоми сокинон аз ҷумла гулдухтарон дидан намуда аз зебогиҳои ин макон ба худ таассуроти нек бардоштанд. дар асоси низомнома тарҳи зебо ва дизайни ҷолибии мавзеи гулзор ва сифати корҳои иҷрошуда дар мавзеъҳои вобасташудаи гулкорӣ ба инобат гирифта мешавад. гулҳои лолаи шукуфони гуногун ки бо тар ва услуби хос дар боғҳои фарҳангию фароватӣ ва кӯчаву хиёбонҳои номбурда шинонда шудаанд зебову назаррабоянд. бо дидани манзараҳои ғарқи гул таби кас болида ва завқи зебоипарастии сокинон бедор мегардад. бо ташкили озмуни шаҳрии гулҳо ки сайри гули лола ном дорад дар пойтахти мамлакат корҳои ободонӣ, бунёдкорию созандагӣ вусъат ёфта ба тарбияи ҳиззи зебоипарастӣ, хештаншиносӣ ва баланд бардоштани фарҳанги шаҳрдорӣ ва шаҳрнишинии сокинон таъсири мусбӣ мегузорад. аллакай дар ҳудуди шаҳри Душанбе фестивали сайри гули лола, озмуни шаҳрии гулҳо дар ду марҳила доир гардид. даври аввал дар ҳудуди ноҳияҳои шаҳри Душанбе ва даври дуюм дар шаҳри Душанбе доир гашта истодааст. ба ҳамин хотир ба хотири ободонию зебогӣ, ба хотири як гӯем ки ҳисси зебоипарастиро дар вуҷуду ниҳоди шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ташрифкунандагон зинда гардонидан, як завқ ба зебоипарастӣ ҳарчи бештар ҷалб намудани диққати шаҳрвандон ба зебогӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе дар мавсими ниҳолшинонӣ ва гулшинонии тирамоҳи соли 2017 ва баҳори соли 2018 шумораи зиёди ниҳолу дарахтони сояафкану ороишӣ ва гулҳои мавсимию бисёрсола шинонда шуд, ки тибқи маълумотҳои пешниҳод гардида то ба 29 марти соли ҷорӣ дар боғҳои фарҳангию фароватӣ ва кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе наздики 4 миллиону 30,133 дона гулҳои мавсимию бисёрсола, ки аз ин шумора 1 миллиону 414,259 донаи он гулҳои намуди тюлпан мебошад, ки айни замон чихеле ки дар боло гуфта гузаштем фестивали сайри гули лола доир гашта истодааст. мо пойтахти азизамонро ба як шаҳри дилрабо, назаррабо, ба як шаҳри зебо, ба як шаҳре табдил диҳем, ки диққати ҳамаро ба худ ҷалб кунад. дар боғи фарҳангии фароватӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ, Абабдуллоҳи Рудакӣ, назди муассисаи сирки давлатӣ Кӯли ҷавонон, боғи ҷавонон ва боғи фарҳангию фароватӣ ба номи Садрдин Айнӣ ва дигар гулгашту хиёбонҳои шаҳри Душанбе гулҳои ороишиву мавсимӣ шинонда шудааст, ки ин метавонад барои зебоипарастии тамоми мардуми Тоҷикистон замина гузорад. дар роҳраву гулгаштҳои боғҳои фарҳангии фароватии мазкур гулҳои лола ва дигар гулҳои мавсимӣ шинонда шудааст, ки ин аз омодагии ҳамаҷонибаи масъулон ба озмуни сайри гули лоларо шаҳодат медиҳанд. корҳои кабудизоркунӣ, сабзгардонӣ ва шинондани гулҳои лола ва мавсимӣ дар боғҳои фарҳангию фароватӣ ба номи Абабдуллоҳи Рудакӣ, боғи майдони парчами давлатӣ, нишони давлатӣ, боғи Ирам, боғи фарҳангии фароватӣ ба номи Садрдин Айнӣ ва дигар хиёбону гулгаштҳои ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ низ вусъат ёфта ин мавзеъҳои истироҳатию фароватӣ тамошобоб гардонда шуданд.
мақсад аз баргузор кардани озмуни сайри гули лола эҳёи анъанаҳои ниёгон дар самти эҳтиром ба тамоми зебогӣ, ободонӣ ва хуррамии муҳити атроф, бедор намудани муҳаббати сокинони шаҳр ба гулпарварӣ, ҳифзи мероси табиӣ ва дар ин замина ҷалби сайёҳону рушди соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Умуман дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе омодагиҳо барои гузарондани озмуни шаҳрии гулҳо, сайри гули лола дар сатҳи зарурӣ баромода шуда, корҳои ободонӣ, сабзгардонӣ, шинонидани гулҳои лола бо тару услуби замонавӣ, оро додани мавзеъҳои истироҳатӣ вусъат дода мешавад. Нуралӣ Сафомиддин, Абдурозиқи Собир, Неқадами Нуралӣ барои барномаи ахбор. дар вилояти Сохт иқдомҳои ободонию бунёдкориҳо аз ҷониби саховатпешагон пайравони зиёд пайдо мекунанд. Навсозии 4 километр роҳ дар деҳаи Шамсободи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва мунфашсозии 1 километр роҳи деҳаи Куруши ноҳияи Спитамен аз ҷумлаи чунин иқдомҳо ба ҳисоб меравад. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. деҳаи Шамсободи ҷамоати деҳоти Исмоили ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро пули болои селроҳи Адрасмон бо роҳи автомобилгарди асосии минтақа пайваст кард. ин пули мошингузар бо саҳму иқдоми шахси саховатпеша бо сарфи маблағи барои сафари ҳаҷ ҷамъовардаи сокини деҳа Фан Нафиқов ва бо саҳму иштироки аҳолӣ бунёд карда шудааст. сокинони деҳаи Шамсобод баъди бунёди пули мошингузар дигар корҳои созандагию ободониро идома медиҳанд. аҳли деҳа эълони солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумиро хуш пазируфта, бунёди як силсила инфрасохтори деҳотро ба нақша гирифтаанд. тибқи нақша дар деҳа маркази саломатӣ, бунгоҳи тиббӣ, ҳамом, сартарошхона, кошонаи ҳусн, хати оби нӯшокӣ, бунёду таъмиру навсозӣ ва роҳҳои ҳамаи кӯчаҳои деҳа обод карда мешавад. навсозии роҳҳои деҳа аз роҳи кӯчаи асосӣ ба масофаи 4 километр оғоз гардид. ин роҳ ба мунфарши асосӣ тайёр карда мешавад. ҳамвор кардану бунёди таҳкурсии роҳ ва шағалпӯшкунӣ ба сифати хуби кори мунфаршкунӣ имконият медиҳад. сохтмони таҳкурсии роҳ, шағалпӯшкунӣ бо иштироки беш аз 500 нафар сокинони деҳа дар ҳашари дастаҷамъона самара дод. дар корҳои ҳамворкунии шағал, таъмири ҷӯйбору ободии шафати роҳ техникаҳо истифода мешаванд. техникаҳои муосири роҳсозӣ бо мусоидати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров таъмин гардида, чанд нафар сокинони деҳа дигар техникаҳои ҳамворкунӣ, борбардорӣ ва боркашониро ҳамчун саҳмашон дар ободии деҳа истифода мебаранд. чунин тадбирҳо ва иштироки фаъолонаи сокинони деҳа буд, ки дар рӯзҳои ҳашари дастаҷамъӣ ҳаҷми зиёди корҳои таъмири роҳи асосию ободонии кӯчаю маҳалла анҷом ёфтанд. ин корҳои ободонӣ дар айёми Наврӯз амалҳои шоиставу иҷрои анъанаҳои накӯи ҷашни бостонӣ мебошад. дар ҷамоати шаҳраки Навкат, ҷамоати деҳоти ба номи Турсун Улҷабоев ва Куруши ноҳияи Спитамин корҳои ободонию бунёдкорӣ вусъат ёфта, дар ин давраи фасли баҳор ки айёми тозакориҳост, дар ҷамоати шаҳраки Навкат роҳҳои пиёдагар, сафолатпӯш, биноҳои истиқоматӣ рангу бор, мағозаю истгоҳҳои нақлиётии канори роҳ навсозӣ гардиданд. дар маркази ноҳия барзамми чароғонкунӣ, роҳи асосии кӯчаи бинои адлия ва китобхонаи марказӣ дар масофаи 2 километр аз ҳисоби буҷети давлатӣ мунфарш гардида корҳо идома доранд. баробари иқдомҳои ҳукумати ҷумҳурӣ дар ободонию бунёдкорӣ, таъмиру мунфарши роҳу навсозии кӯпрук барои фароҳам овардани шароити беҳтари зиндагӣ ба аҳолӣ, сокинон низ бо дарки баланди масъулиятшиносӣ дар ободии диёр саҳм мегузоранд. сокини ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамин Муҳаммадалӣ Умаралиев иқдом намуд, ки маблағи пасандози худу ҳамсарашро, ки барои адои ҳаҷ ҷамъоварӣ намудааст, барои ободии роҳи деҳа сарф намояд. бо иқдом ин марди саховатпеша 1 километр роҳи кӯчаи ба номи Абуалӣ ибни Синои ҷамоати Куруш мунфарши асосӣ карда шуд, ки корҳои мунфарши роҳро коргарону мутахассисони муассисаи нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия бо ҷалби техника ва қувваи аҳли маҳалла анҷом доданд ва имрӯз аҳли деҳа аз ин кори нек хурсанду қаноатманд мебошанд. Муҳаммадалӣ Умаралиев, ки имрӯз давраи пирӣ меронад, чунин кори ободии роҳу кӯпрук, бунёди мактабу кӯдакистон, кӯмаку дастгирӣ ба ниёзмандонро вазифаи инсонии ҳар як шаҳрванд арзёбӣ намуда, пешрафту ободии кишварро аз меҳнати аҳлона, иқдомҳои дастаҷамъона мебинад, ки давра ба давра боиси рушди деҳот, боз ҳам боло рафтани сатҳи зиндагии аҳолӣ мегардад. Маҳмуд Аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Суғд барои барномаи ахбор. хайрхоҳиву накӯкорӣ ва самгузорӣ дар ободии маҳал ва дар маҷмӯъ диёр яке аз арзишҳои ватандӯстии ҳар як шаҳрванд буда боиси ҳалли мушкилоти ҷойдоштаи сокинон мегардад. чанд тана сокинони ватандӯсту эҳсонкор чунин тадбирҳоро рӯи даст гирифта бо созандагию бунёдкорӣ ва анҷом додани амалҳои хайру савоб дар рушди маҳалли зисти худ ва ободонии он камари ҳиммат бастанд. гузориши Худойдоди Раҷаб ва Искандари Саид аз ноҳияи Кушониён.
дар пайравӣ аз сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати кишвар ва таъкидҳои пайвастаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати анҷом додани корҳои хайру савоб ва саҳм гузоштан дар ободониву созандагии диёр сокинони шаҳру навоҳии вилояти Хатлон амалҳои неку башардӯстонаро роҳандозӣ менамоянд. Алишер Назриев, Қурбоналӣ Муродов ва Абдуҷаббор Қурбонов сокинони ҷамоати деҳоти Орёни ноҳияи Кушониён аз зумраи чунин шахсони саховатманданд ки имсол нияти сафари ҳаҷро доштанд, вале норасоии поли мошингузар, набудани зеризгоҳи танзими барқ, кашидани хати интиқоли он, мусоидгардонидани роҳи деҳа ва дигар ниёзи некоаҳолии сокинони маҳаллаи Қизилюлдузро ки дар он деҳаи нав бунёд гардидааст ба назар гирифта, тасмим гирифтанд ки маблағи гирдовардаро дар эҳсони ин гуна иқдоми савобҷӯёна масраф намоянд. мо шоҳиди он ҳастем ки ина як трансформатор зиёда аз 40-50 симчӯб ва роҳҳои деҳаро ба тахмин ба 2 километр сангфарш карданд. аз ҳисоби маблағи ҳаҷ рафтан. ҳаҷ нарафтану дар ободонии ҳамон маҳалла сарф карданд. ҳақиқатан пешвақт дар инҷа валангор буд, вайрон буд, гузаштан намешид, мошинаҳо гузаштанаш қиин буд. ду шаҳрванди ҳамин деҳа خب مقصد حجروی داشتن لیکن همون را نکرده برای خلق من بهبودی مثال کوپر کردن. حاضر همه مینداری اصرار میکنن. به همین مناسبت ساکنی جماعت دهات زرگر ناحیه خالقجان کریموف نیز با مقصد سهمگذاری در رشد دهات از حساب پسنداز ایلاوگی خود در ساخته با استفاده دادن پول ماشینگذاری دهه خود که مشکلات اساسی برای ساکنان به شمار میرفت در بنیاد آن صرف نمود. در بعضی دهها بعضی نفرانی هستند که مبلغ حجم رفتگرشون در آبادانی همون دهه خود صرف کرده ایستادند. از جمله در دهه کیروف جماعت زرگر یک کوپروکی ماشینگذار ساختند، درون جویبارها را بتون پوش کردند، راههای دهها را سنگفرش کردند. طی سالهای آخر اشخاص خیرخواه و سوجوب در برابر دست کمک دراز کردن به طبقه نیازمند جامعه، همچنین در کارهای آبادانی و سازندگی به مانند بنیاد انشاءات تعینات گوناگون اجتماعی، بنگاه‌های طبی و سیمفونه‌های ایلاوگی، ساختن راه و پل‌ها و تامینات احتیاجات ساکنان با آب آشامیدنی سهم می‌گذارند. این اقدام نیک است، خیر است. این مثال هر کس یک کار نمی‌کند. من همین فکر کردن رحمت به همه آدمایی که همین فکر کردن و یک نیکی کردن این بهبودی کار است. البته دو سه نفر با ما مراجعت کرد که ما حج نمی‌رویم، مبلغ حج رو برای آبادانی طبق گفته اسلام صدقه جاریه که یک حیات از پشت همین کار کردگیست با وی ثواب میرسد. مسلم است که با زیاد گردیدن چنین تشبس‌های سازنده شهروندی و سهمگذاری در آبادانی دیار بیگمان هر گوشه مهنی عزیزمان آباد و زیبا گشته در یک مورد شرایط شایسته زندگی مهیا می‌گردد. خدادادی رجب، اسکندر سعید، ناحیه کشانیان، اخبار. در ولایت مختار کوهستان بدخشان دعوت بهاری جوانان به صف قواهای مسلح ادامه دارد. به این مناسبت در میدان پرچم دولتی شهر خوروغ چرابینی تنتنوی برگزار شد. گزارش از شهر خوروغ. در جمهوری تاجیکستان با حس بلند میهندوستی جریان دعوت موسم بهاری ادامه دارد. موافق معلومات مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت مختار کوهستان بدخشان، شهر خوروغ یکی از اولین ها در جمهوری شده نقشه دعوت بهاری نواسکران را به صف ارتش ملی 100% اجرا نمود. از روی نقشه 26 نفر در موسم بهاری سال 2019 به صف ارتش دعوت شده بودند. تا به حالت 1 اپریل سال 2019 کمیسریت حربی شهر خوروغ از اجرای پررأی فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تحت رقم 1203 از 6 مارس سال 2019 درباره به احتیاط رخصت دادن خدمتچیان حربی که مهلت مقرر گردیده خدمت حربی را ادا نمودند و دعوت نوبتی شهروندان سالهای تولد 1992-2001 جمهوری تاجیکستان به خدمت حربی گزارش دادند و 26 نفر داوطلب با حس بلند وطندوستی و اجرای قرض شهروندی به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان سفربر شدند. در مقیاس ولایت باشد 208 نفر به صف قواهای مسلح دعوت شدند و تا اول ماه اپریل 148 نفر یا که 72% نقشه سالانه اجرا گردیده است. ناحیه مرغاب نقشه دعوت را 100% اجرا نموده به صف قواهای مسلح 15 نفر را جلب نموده است. ناحیه درواز 22 نفر و یا 95% و
Vanj 21 нафар ё 72%, Рушон 13 нафар ё 54%, Ишкошин 21 нафар ва ё 61%, Рошқалъа 11 нафар ва ё 46%, Шуғнон 20 нафар ва ё 56% нақшаи даъватро иҷро намуданд. Дар натиҷаи фаъолияти ситоди байниидоравии мақомоти таъмини амният дар вилоят ки бо дастури бевоситаи пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 15 сентябри соли 2018 зимни боздидашон аз вилоят ташкил гардида буд, раванди даъвати наваскарон ба ҳолати муқаррарӣ баргашта, шаҳрвандоне ки сину солашон ба даъвати аскарӣ мутобиқат менамояд, бо рӯҳияи баланди шаҳрвандӣ ва ватандӯстӣ ба сафи ҷузъу таомҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ихтиёрӣ ба комиссариятҳои ҳарбии шаҳру ноҳияҳо ҳозир мегарданд. барномаи ахборо идома медиҳем. Дар Марокаш ба садама дучор шудани нақлиёти боркаш ба марги 14 нафар ва захмӣ шудани 30 каси дигар боис гардид. Давоми як моҳи охир дар натиҷаи боришот ва обхезӣ дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳурии исломии Афғонистон 17 000 нафар сокинон зарар диданд. Шарҳин ва дигар хабарҳо аз хориҷи мамлакат. аз моҳи марти соли равон то кунун дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳурии исломии Афғонистон дар натиҷаи боришот ва обхезӣ 17 000 аҳолӣ зарар диданд. Дар ин бора намояндагони Созмони Милали Муттаҳид хабар доданд. Аз офати табиӣ беш аз 30 нафар ба ҳалокат расида, 12 каси дигар бенишон шуданд. Аз обхезӣ бештар вилоятҳои Сарипул, Ҳирот, Форёб, Бодғис ва Ҷузҷон зарар диданд. дар вилоятҳои мазкур боришот беш аз 10 000 манзили истиқоматиро хароб кард ки сабаби бесарпаноҳ мондани ҳазорон нафар гардид. шахсоне ки дар пай офати табиӣ бехонаю ҷой монданд ба маводи аввалия ниёз доранд. ҳамзамон дар вилоятҳои қисми ғарбии Афғонистон дар натиҷаи боришот ва обхезӣ ҳазорон сар ҳайвони калони шохдор талаф ёфтааст. дар маҷмӯъ аз оғози соли равон то кунун дар вилоятҳои гуногуни ҷумҳурии исломии Афғонистон дар натиҷаи боришот ва обхезӣ беш аз 163 000 нафар сокинон зарар дида, аз ин шумора беш аз 42 000 нафар маҷбур шуданд ки манзилҳои истиқоматиашонро тарк намоянд. дар вилояти Бодғиси ҷумҳурии исломии Афғонистон хизматчиёни ҳарбӣ дар натиҷаи гузарондани амалиёти зидди террористӣ беш аз 20 силоҳбадастро нобуд карданд. дар амалиёти мазкур қувваҳои ҳарбии ҳавои Штатҳои Муттаҳидаи Америка низ иштирок намуданд. зимни мушакборон, қароргоҳ ва техникаҳои ҳарбии силоҳбадастон хароб карда шуд. кормандони сохторҳои қудратӣ аз сабаби зиёд будани гурӯҳҳои силоҳбадаст дар вилояти Бодғис пайваста амалиёт мегузаронанд. дар минтақаи Мулай Буселами Марокаш нақлиёти боркаш ки хоҷагидоронро интиқол медод ба садама дучор гардид. дар натиҷа 14 нафар ба ҳалокат расида, 30 каси дигар бо ҷароҳати гуногун ба беморхонаи шаҳри Кенитра интиқол дода шуданд. афзоиши ёфтани шумораи ҳалокшудагон аз эҳтимол дур нест, зеро табибон вазъи саломатии чанд тан аз захмиёнро вазнин арзёбӣ мекунанд. мувофиқи маълумоти кормандони мақомоти полиси Марокаш, ронандаи нақлиёти боркаш аз уҳдаи идораи он набаромада ба дигар нақлиёт бархӯрдааст. дар вилояти Москваи Федератсияи Россия нақлиёти хурди мусофирбар ба нақлиёти боркаш бархӯрд. дар пай ҳодиса 6 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар маҷрӯҳ шуданд. кормандони мақомоти полис иброз медоранд ки ронандаи нақлиёти мусофирбар бо сабабҳои номаълум ба нақлиёти боркаш ки дар канори роҳ қарор дошт бархӯрдааст. дар маҳалли ҳодиса барои дақиқ кардани сабабҳои рух додани садама кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. дар музофоти Байзои Яман қувваҳои ҳарбии ҳавоии Эътилофи Араб қароргоҳи силоҳбадастонро мушакборон карданд. дар натиҷаи зарбаҳои ҳавоӣ 4 нафар аз сокинони осоишта ҳалок шуда, чанд каси дигар маҷрӯҳ гардиданд. нерӯҳои эътилоф зимни амалиёт иштибоҳан нақлиёти боркашро ҳадаф қарор доданд. аз зарбаи таркиш чанд бинои истиқоматии атрофи ҳодиса зарари ҷиддӣ диданд. дар минтақаҳои гуногуни Яман бар асари гузарондани амалиёти нерӯҳои эътилоф пайваста сокинони осоишта ҳалоку захмӣ мешаванд. дар шаҳри истироҳатии Паттайяи Таиланд тӯфон ва боришот сабаби обхезӣ гардид. вазиши шамол хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, сокинони чанд минтақа бебарқ монданд. кормандони хадамоти дахлдор аз шаҳри мазкур садҳо нафар сокинон ва сайёҳонро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. ҳамчунин бар асари боришот садҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифтанд. ҳавошиносон иброз медоранд ки дар шаҳри Паттайя эҳтимол боришот чанд рӯзи дигар идома ёбад. мавзӯи дигар. тибқи маълумоти олимон дар ҷумҳурии Тоҷикистон 4513 номгӯи растаниҳо мавҷуданд ки аз ин нишондиҳанда 663 номгӯ аз нигоҳи илмӣ растаниҳои шифобахш муайян карда шуданд.
дар айни ҳол дар мамлакат аз намудҳои мухталифи растаниҳои шифобахши табиат навъҳои гуногуни доруворӣ, малҳам, равғани растаниҳо, чойи хушк, дамоба ва обҷӯшҳо омода карда мешаванд. вале истифода кардани маводи табобаткунанда аз гиёҳҳои шифобахши мамлакат дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ карда нашудааст. Зульфия Раҳимзода оид ба манфиати усули табобат бо гиёҳҳои шифобахш гузориш медиҳад. азбаски гиёҳҳои шифобахши табиат маводи асил буда дар табобат нисбат ба доруҳои кимиёӣ манфиат ва таъсироти зиёдтар доранд, гиёҳдармонӣ усули эътимодноки солимгардонӣ эътироф гардидааст. изҳори нигаронӣ кардани роҳбарияти олии мамлакат дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақомоти олии қонунгузор дар соли 2017 ва дар мулоқот бо кормандони соҳаи маориф ва тандурустӣ дар рӯзи дониши соли 2018 доир ба рушд накардани саноати дорусозӣ ва самаранок истифода нагардидани гиёҳҳои шифобахши мамлакат, масъулини соҳаи тандурустиро вазифадор менамояд ки ҷиҳати омӯзиши растаниҳои шифобахш, ҷамъоварӣ ва коркарди он тадбирҳои заруриро амалӣ гардонад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон 4513 номгӯи растаниҳо афзоиш мерояд ва аз 4513 номгӯи растаниҳо 663 номгӯяш растаниҳои шифогӣ мебошад. аз 663 номгӯи растаниҳои шифогӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба фармакопеяи давлатӣ 74 номгӯяш ворид шудааст. албатта имрӯзҳо дар тамоми муассисаҳои табобатию профилактикӣ ва дармонгоҳҳо гӯшаҳои гиёҳдармонӣ ва гиёҳпизишкӣ кушода гардидаанд, вале дамоба ва маводи дигари дар гӯшаҳои гиёҳдармонӣ пешниҳодшуда ба таври зарурӣ истифода намешаванд. мушоҳидаҳо нишон доданд ки аҳолӣ бо сабаби надоштани маълумот оид ба манфиати гиёҳдармонӣ ба ин гӯшаҳо муроҷиат наменамоянд ва аз ҷониби кормандони муассисаҳои табобатӣ ва дармонгоҳҳо низ роҳҳои ҷалб кардани мизоҷон ба ин усули хизматрасонӣ мушоҳида намешавад. аз сарчашмаҳои тарихӣ ба монанди алқонун фи тиби Абуалӣ ибни Сино ки имрӯзҳо нусхаи асли он дар яке аз осорхонаҳои шаҳри Лондон нигаҳдорӣ мешавад ва яке аз китобҳои гаронарзиши соҳаи гиёҳдармонӣ дониста шудааст, муайян гардидааст ки гиёҳдармонӣ усули беҳтарини табобати бемориҳост. маркази таълимӣ, илмӣ ва истеҳсолии фарматсияи донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон аз соли 2017 фаъолиятро оғоз намуда дар баробари гузарондани корҳои илмӣ, таълимӣ, инчунин дар самти ташкили истеҳсоли маводи доруворӣ аз растаниҳои шифобахши мамлакат корҳои назаррасро анҷом медиҳад. марказ бағаз аз таълим дар ин ҷо корҳои илмӣ гузаронида мешавад. кори илмии марказ якҷоя бо кафедраи фармакогнозия ва ташкили иқтисоди фарматсия ки мавзӯъ дар бораи омӯзиши флораи рустанагии дар оби харангон мебошад ки мо якчанд маротиба экспедитсияҳои илмӣ бо якҷоя бо кафедраи фармакогнозия ва ташкили иқтисоди фарматсия ташкил кардем. дар таҷрибаомӯзии сарҳои таълимӣ бо роҳбарии устодон, донишҷӯён омӯзиши маълум кардани растаниҳоро аз кадом оила ва авлод ва гурӯҳ буданро меомӯзанд. дар маркази таълимӣ, илмӣ ва истеҳсолии фарматсияи донишгоҳ бо иҷозатномаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ 52 номгӯ мавод бо сертификати мутобиқат истеҳсол карда мешаванд. соли гузашта аз тарафи марказ 7 маротиба ташкили экспедитсияҳои илмӣ ва ҳам илмӣ шуд, ҳам оиди ҷамъоварии ашёи рустании шифогии ватанӣ. мо ба водии ҳисор сафар намудем, ба мавзеи канаски шаҳри ваҳдат, ба дараи харангон, кондара, зиддӣ мо сафар намуда ашёҳои растании шифогии ватаниро ҷамъоварӣ намудем ки бо якҷоягӣ бо кафедраи фармакогнозия ва ташкили иқтисоди фарматсия мо онҳоро дар он ҷо коркард мекунем, хушк мекунем. дар маҷмӯъ 52 номгӯи маводи доруворӣ тайёр карда метавонем ки иҷозатномаи расмӣ дорем. дуруст ва самаранок истифода бурдани гиёҳҳои шифобахши мамлакат ва роҳандозии истеҳсоли доруворӣ аз чунин растаниҳои давобахшанда барои солимгардонии аҳолӣ ва пешрафти соҳаи тиб заминаи воқеӣ мегузорад. Зульфия Раҳимзода, Бобуалӣ Тағозода, Саъдии Абдураҳмон, Ахбор. дар ноҳияи Рашт намоиш фурӯши ниҳол ва тухмии зироату гулубутаҳо баргузор гардид. тадбири мазкур дар самти тақвияти ниҳолшинонӣ ва вусъати майдони боғу токзор дар маҷмӯъ сабзу хӯрамгардонӣ мусоидат мекунад. ҳамчунин дар ин рӯз мутахассисон тарзу усулҳои манфиатбахши шинондани ниҳолҳои мевадиҳандаро ба хоҷагидорон тавсия намуданд. гузориши Эдигули Маҳмуд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади рушди соҳаи боғдорӣ тадбирҳои заруриро роҳандозӣ мекунад.
аз ҷумла ташкили ярмарка фурӯши ниҳолони мевадиҳанда ва сояфкан дар маркази ноҳияи Рашт яке аз роҳҳои муаррифии навъҳои нави ниҳолони серҳосил барои бунёди боғҳои нав дар минтақаҳои Кӯҳистон ба шумор рафта. Бадин васила метавон истеҳсоли меваҳои хушсифатро дар ноҳияҳои Рашту Нуробод, Тоҷикободу Лаш ва Сангор барои содирот зиёд намуд. айни ҳол дар ноҳияи Рашт 8 хоҷагии давлатӣ ва деҳқонӣ фаъолият дошта. аҳли заҳмати онҳо асосан ба парвариши ниҳолони мевадиҳандаву сояфкан машғул мебошанд. дар қитъаҳои ниҳолпарварӣ деҳқонони гоҳубини 17 намуди ниҳолони себунок, чормағзу зардолу, олучаву гелос ва дигар навъҳои серҳосилро ба роҳ монданд ки дар бозорҳои ҷумҳурӣ ва берун аз он харидорони зиёде доранд. боғҳои нав дар асоси ҳамкории олимону мутахассисон ва боғдорони соҳибтаҷрибаи маҳаллӣ бунёду барқарор мешаванд, зеро талаботи бозор ҳамасола ба меваҳои хушсифат афзуда истодааст. имсол мувофиқи нақшадурнамо дар ноҳия бояд дар майдони 70 гектар бунёди боғ намоем ва 215 гектар боғҳоро барқарор намоем. гуфтанд дар кор ки дар ноҳия хоҷагиҳои ниҳолпарвар мавҷуд ҳастанд ки асосан дар ноҳия бо ниҳолҳои мувофиқ ба ноҳия шунида мешаванд ки мо зиёда 105 000 бех ниҳол дорем. мутахассисон саҳми хоҷагиҳои ниҳолпарвариро дар рушди соҳа манфиатовар маънидод мекунанд, зеро давоми солҳои охир беш аз 400 гектар боғҳои замонавӣ аз ин ҳисоб бунёд шуда истеҳсоли мева низ афзуда истодааст. аз ҷумла фаъолияти бо низоми хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ имкон дод ки соли гузашта зиёда аз 112 000 бех ниҳолони гуногун ба фурӯш бароварда шаванд. дар ин радиф соли ҷорӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ аз ҳисоби ниҳолони хоҷагиҳо 80 гектар боғи нав дар заминҳои талутепа ва доманакӯҳо бунёд карда мешавад. ҳамин тариқ баргузории ярмарка фурӯши ниҳолони мевадиҳандаву сояфкан дар маркази ноҳияи Рашт имкон фароҳам меорад, то деҳқонон бо интихоби навъҳои нави ниҳолон майдони боғҳоро зиёд карда дар таъмини бозорҳои кишварамон бо меваҳои хушсифат саҳми арзандаи худро гузоранд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.